Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Дар навори имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ ба нархи арзон аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Касе дар канали мо меҳмонай, обуна шавед. Видеоро то охириша тамошо кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Лайка биҷиқед. Мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Дар навори имрӯза инами мошинои бародаро ба 1600 тамошо кунед. беҳтарин мошинои фикртона дар комментария бинависед. Чӣ хеле мошино дар корай, мо ҳатман мемонем дар навори оянда. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови хачибек, соли бароришаш 1994, объем мотор 1.6, нави Isuzu 4 танҳо бензин, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақш бошад 24000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 179000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ Opel Astra F дар кузови хачибек, соли бароришаш 1992, объем мотор 1.6, нави Isuzu 4 бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 16000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 119000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2114, соли бароришаш 2004, объем мотор 1.6, нави Isuzu 4 танҳо бензин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 14000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 103000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2109, соли бароришаш 1997, объем мотор 1.6, нави Isuzu 4 бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Матча. нархш бошад 12000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 88000 рубл. агар хоҳед ки мошинро харидорӣ намоед, марҳамат номеро дар рӯи экрани телефон занг занед, бо савдо кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 21099, соли бароришаш 2003, объем мотор 1.6, нави Isuzu 4 бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 13000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 96000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо кунед. нархш 13000 сомонай, бо арзон ҳам мешавад. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2110, соли бароришаш 2007, объем мотор 1.6, нави Isuzu 4 бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 17000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 125000 рубл. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо занг занед, бо савдо кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2109, соли бароришаш 1998, объем мотор 1.6, нави Isuzu 4 бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархш бошад 17000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 125000 рубл. 17000 гуфтесай, бо арзон ҳам мешавад. номеро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2115, соли бароришаш 2003, объем мотор 1.5, нави Isuzu 4 танҳо бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 17000 сомон. ба курси имрӯза
гардонем 125 000 рубл. номерро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба мошини навбатӣ. вазн 21099. соли бароришаш 1996. объём мотор 1.5. нави сӯзишвориш бензин ва газ. коробка пеҳдашаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри исфара. нархш боша 22 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 162 000 рубл. 22 000 сомонаш гуфтесай, бо арзон ҳам мешавад. номерро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед бо савдо кунед. мегзарем ба мошини навбатӣ. вазн 2115. соли бароришаш 2001. объём мотор 1.6. нави сӯзишвориш бензин ва газ. коробка пеҳдашаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри матча. нархш 12 000 сомон. ба курси имрӯза гардонем 88 000 рубл. номерро барои маълумоти муфассалтар дар рӯи экрани шумо занг занед бо савдо кунед.